касается даҳо сокини душанбе дар гирдоби кашмакашҳои Агроинвестбанк ва ду ширкати сохтмонӣ ки ба гуфтаи онҳо хешовандони раиси ин банк Муродали Алимардон ҳастанд дармонданд. Сокинон мегӯянд ки 2 сол қабл ба умеди соҳиби манзил шудан дар ин бинои 12 ошиёна дар хиёбони Рӯдакии пойтахт ба сурати ҳисоби ширкати бунёдгар ва Империя Восток пул гузаронданд. аммо дар ин миён ин ду ширкат натавонистанд қарзи Агроинвестбанкро баргардонанд ва дар ивази қарз биноҳоро ба банк таслим карданд. чанд бор ба сардорони ин сохтмончиҳо муроҷиат кардем, мутаассифона ягон масъала ҳал нашудааст. яке аз сабабҳои асосӣ ҳамин ки худи сохтмончии пеш мумкин аз банк қарз гирифта ки аз ӯҳдаш набаромадагӣ барои ҳамин ба ивази қарзи худи сохтмончӣ банк ҳамин биноя мулки худ ҳисоб намуда аз худ кардагӣ. ҳоло ҳудуди 100 хонавода ки бархе аз онҳо ба манзили нав кӯч бастанд, дар ин хонаҳо сабти ном нашуданд ва санаде ҳам надоранд ки соҳибмулк будани онҳоро тасдиқ кунад. зиндагӣ дар хонаҳои нав бидуни санад танҳо як бахши мушкили ин оилаҳост. мушкили дигар ин аст ки бачаҳои онҳоро бе сабт дар ин хонаҳо ба мактабу боғчаҳои маҳаллии зисташон қабул намекунанд. сокинони хонадор дар асл бехона ба додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе муроҷиат карда ҳамзамон аз як созмони ҳомии ҳуқуқи инсон хостанд ба мушкили онҳо расидагӣ кунад. Деньги были оплачены в полном объеме. маблағро соли 2014 ба пуррагӣ ман супурда будам. Ба ман гуфта буданд ки манзилҳоро бо ҳуҷҷатҳо дар ихтиёратон мегузорем. Ширкати фармоишгари ин бино Империя Востокаро ки директори генералии он Фарух Хоҷаев домоди Муродали Алимардонов раиси Агроинвестбанк мебошад, то ҳол надидаем ва ҳеҷ гуна кафолате аз ҷониби ин фармоишгар надорем. Ахиран гуфта буданд 10 рӯз пас ҳуҷҷатҳоро медиҳем, вале то ҳол надодаанд. Но уже 10 дней прошло, документов так и нет. як масъули ширкати бунёдгар ба радиои Озодӣ гуфт дар ҳақиқат баъзе аз масъалаҳо марбут ба ҳуҷҷатгузорӣ ҷо дорад, вале дар рӯзҳои наздик ҳалли пурраи худро хоҳад ёфт. همین حاصلی که ما اونجا فرمونه سر میکنیم از طرف ما گفتنیش گذاشتگی همه ساختمان راستگی خبر ناتوی میری چوک هست که این فقط حال بشگی یکی ما گفتنیش همشه بزرگندگی متجان. маблағи тарҳи сохтмони бинои 12 ошиёнаи мазкур 29 миллиону 700 ҳазор сомониро дар бар гирифта, маблағи сохтмони ин бино аз роҳи қарз аз ҷониби Агроинвестбанк пардохт шудааст. Давутози тақрибан 100 хонавода дар байни ширкатҳои сохтмонӣ ва банк то ҳол натиҷа надодааст. раҳбарияти ширкатҳои сохтмонӣ аз масъулият шона холӣ карда, ангушти ишора ба сӯи банк баланд карданд. дар навбати худ аз Агроинвестбанк ба радиои Озодӣ гуфтанд ки дар ҳафтаи гузашта бо истиқоматкунандагони бинои баландошиёна мулоқот карда ва ба суоли онҳо посух доданд.